салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз тамошобинони гиромӣ як хонаи фурӯши пешкаши шумо мегардонем. Ду хонага бо масоҳати 93 метри квадратӣ дар чорум ошонаи ҳамин бино. Нав аст ки мебошад. Дом тайёрай, техпаспорт дорад, мардум малакаи зиндагӣ доранд. Дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст, назди бозори Меҳргон, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Хона коробка бе ремонт, марҳамат озӣ нишонтон медиҳем. Шобинони азиз, ина марҳамат худи хона. Ду хонага мебошад бо масоҳати 93 метри квадратӣ. Метавонед ба се хонага табдил тиҳед. Дар чорум ошонаи бинои новостройка. Худи дом аз 9 ошона иборат аст, назди бозори Меҳргон. Марҳамат навора сар мекунем. Инҷо дӯстони азиз як калидор, як холи калон мебошад. Инҷо кухни, яъне ошхона, кухниш бениҳоят калон аст. ҳама хонаош калон-калонай, масоҳатша бениҳоят хуб, 93 метри квадратӣ. Ина тамошобинони азиз, худи бозори Меҳргон, на бозори Меҳргон. нархи хона 510 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экранай. Рақамҳои соҳибшам дар рӯи экранай, WhatsApp дорам. Ва тамошобинони азиз, ба мошинам алиш мешавад, болои пул дода шавад. Ана инҷо бошад зал, яъне меҳмонхона. инҷо бошад спальни, яъне ҳуҷраи хоб ва дар даруни спальни худаш бо ҳамому ҳоҷатхона ҳаст. ина марҳамат нехали бо як ҷои бениҳоят калон аст барои ҳамому ҳоҷатхона. инҷо бошад ҷои ванна ва инҷо бошад ҳоҷатхона. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. ду хонага бо масоҳати 93 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои новостройка. Худи дом аз 9 ошона иборат аст, аллакай тайёрай, одамо зиндагӣ доранд, техпаспорт дорад. Дар назди бозори Меҳргон ҷойгир аст, шаҳри Душанбе. Нархаш 510 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экранай. Рақамҳои соҳибшам дар рӯи экранай, WhatsApp доранд. бо мошин алиш мешавад, болои сун дода шавад. раҳмати калон ки моро то охир тамошо кардем. То боздид, барори кор шумода. Худо нигаҳбон тамоша.